Виллиан Тора пеш мебурд, мисол маълумот да бораи мондагӣ буд, як бора мемра метонем ки ира сафбадени кинем барои оне ки и лезид кард да ҳамун коре ки дар кор набуд. Возможно, чиба ки не. Ва бисёр олимои дигар мегӯянд ки у одам пеши мурданаш шоҳиди инопланетяниён шудагиай. Не ки бародаро, ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман чун ҳар вақт Муҳаммад Шарипов. Бисёри бародаро аллакай медонанд касе ки аввал да канали ма подписатсанд ки чӣ гуна видео мешава. Во последнее время боз дар бораи инопланетянинон пресиденсиян, яъне ки мо дар бораи и одамо видео кардагӣ будем, теорияи заговоро, мисол мнениёи учёниё ҳам дар ин бора чӣ хеле аста. Ва бародаро и видео ҳозира ҳам мешава бигӯем ки дар бораи инопланетяниноай ҳамин хел гуфта метонем. Ҳам як одаме ки хеле ғайриоддӣ буд ки уро аз ҳисоби ғайриоддигиш бисёри одамо ҳамчун инопланетянин мегуфтанд ва ӯ одами хеле простой набуд, дар байни одамо намегашт. Ӯ вазифаи хеле баланд дошт дар худаш ва барои чӣ хотир уро инопланетянин мегуфтанд, ҳозир бародаро дар видео ҳамроҳи шумо тамошо мекунем, мебинем. Вақте ки бародаро шумо подписатсия мекунед, нигоҳ кунед ки зангулача ҷихидагӣ боша. Барои чие ки вақте ман видео кунам бисёр одамо хабардор намешаванд. Дар инстаграм менависанд ки брат чӣ ба видео нестай. Кстати бародаро намеки Сим Шарипов инстаграм дам хеле. Оҷа менависанд чӣ ба видео нестай. Барои ки подписатсия кардагиан зангула ҷихидагӣ нестанд. Зангула ки бижихи оповещеният мерава. Ва бародаро ки мехоҳанд просто видеоро дастгирӣ кунанд, ҳамин хеле видео бисёр шава. Лайк мемонию, да ягон кас поделиться мекунед. Тамом. ва бародаро барои мухлисои ҷанговару бозингаро барои на танҳо вақтшона гузарондан дар тамошо кардани ин бозию ҷангҳо шумо бо метавонед ки аз ин фоидаам биёрен. Касе ки метавона ки угадат куна кадом даста ё кадом ҷанговар ғолиб мешава, шумо метавонед ки дар ин кор сумам кор кунед. Ссилка дар комментария будара фаромӯш накунед, бигзаред регистратсия кунед ва ба промокоди Шарипов метавонед ки бонус ба даст биёрен. Ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепить шудагиа. Ва бародаро мегзарем ба барнома, яъне ки Виллиан Тор, одаме ки мо дар бораш гап мезанем. Бародаро пешакӣ мегӯм ки гапе ки мо гап мезанем и теорияй дагаткаи учёниёи олимоай сахти бад нагирен. Чӣ хеле ки ҳаст ҳамин хел гап омадагиай дар чизо сабт шудагиай, ман ҳамин гапа дар шумо мерасонам. ҳар одам ҳарчи накуна. Ин видеоро ҳам одаме тамошо куна ки дар ҳамин темо завқ доранд. Ба гуфти олимо, яъне ки ин видеое ки дар бораш ҳозир мо гап мезанем, ин одаме ки дар бораш гап мезанем, ба гуфти ӯ ки мавҷудоте ки дар дига сайёраанд, албатта ки ӯ ранги мо нестанд. Чӣ ба ки ӯ именно ранги мо бошанд. Ва одаме ки ҳозир дар бораш гап мезанем, дар назари ӯ чӣ ба интересни тофтагиай, чӣ ба ғайриоддӣ тофтагиай ки ӯ мегӯянд ки и ай дига планетаю суроби одам дар худаш, яъне ки ҳамон қадар мисол тавоноӣ доранд, ҳамон қадар зӯранд ки мисол тонистаи ки суроби одам бигира ва замин омадагианд. Виллиан Тор, яъне ки уфологон меҳисобанд ки и инопланетянин аз планетаи Венера ва ӯ бесмертный буд ба гуфти ӯ ва командири корабли Виктор 1 кор кардагиа. Якумин бор дар бораи Виллиан ва дар бораи ҳамкориу бо правителствои амрикоӣ гап задагиай геолог Фил Шнайдер. Ва яъне ки ӯ сурати ин одама мемона ва мега ки бале и намуд қати ранги одама метова, не ки физиологически тамоман фарқ дора ай одами оддӣ, яъне ки ӯ гапҳои худша чӣ гуна метавона ки тасдиқ кунад. Бале бародаро шумо ҳайрон мешин, тасдиқам мекунад. ин одаме ки дар бораш ҳамин геолог гап задистай, гӯё ки ай дига планетаи дар дастош 6 ангушти доштагиай. Дилиш калонай, якта шуши калон дора, мисол як целиком якта. А хунуш боша омехта шудагиай бо оксиди мед. А коэффициенти ақлш, мисол IQ-уш дига чизош, то тавонои ақли ӯ тамоман ба ягон одам баробар намешид мегавра карда. ҳамин қадар одамо гузаштагиай, мисол ҳамин қадар олимо, ҳамин қадар чизо, коэффициенти ақли ӯра ба ягон кас баробар карда намешид. Ва зишта хитонам ҳайрон мешен ки 100 та забон медонист ва худаш гуфтагиае ки синни солаш 400 солаай. Ну нахер. Отец. Ба ғайр аз ин бо бисёр секретҳои Америкаро медонистак. Яъне ки ба гуфти одамое ки дар ҳамин соҳа мекованд, ҳамин хел теория ҳастае ки гӯё ки инопланетянино, одамои савзак ҳатти правителствои Америка ҳамин хел договор доранд. Договор барои чӣ? Ака намедонам ман то кадом андоза дуруст боша, барои тарзи идора кардани одамизод. Мисол иш да иш заниёи худшона метавонанд ки чӣ хел одама хубтар идора кунӣ. Ва Тор, яъне ки Виллиан Тор, ҳамин одамо бисёр одамо чужак дар Пентагон мегуфтанд, яъне ки одами бегуна дар Пентагон. Не ки гарчанде ки мисол худшама мехоҳем мегӯф ва дигар одамо хай одамо оддӣ бовар намекунанд. ҳозир ки ман мехезам шуморо мегӯм ман 400 солаем бовар мекунед. Не ки афсӯс, як рост боша. Не ки бародар бо ҳамин хел теориҳое ҳастае ки
бале гарчанде ки одамо бовар намекунанд ки ҳастаи одамое ки дар ҳамин соҳа кор мекунанд ва ӯо мегӯянд ки возможност ҳастае ки пешаи одамизод именно планетаи замина мавҷудот ай дига сайёра уже пир кардагиянд ва тасдиқира ба чӣ мегӯянд ба рисунко яъне ки ба расмое ки дар даврои қадим дар танаи сангҳо дар танаи дига чиҳо кашидагӣ буд ва шумо нигоҳ кунед ки албатта ин расмо бо одам монанд нест. Пас чие ва дар он вақт расми чиро мекашиданд ва дигим гапи во чӣ хел мефаҳмонанд ки яъне ки астанко яъне ки ҳами устухонову мурдаҳои одамои пешинара. Бале агар ҳозир ба маълумоти динӣ бигирем ҳамин хел информатсия ҳастае ки аввал одамҳо калон буданд. Яъне ки олимои мисол ҳозир илми дунявӣ қатъӣ во мегӯянд ки ҳамиё черепи саршонам дига хеле одам монанд нестае ва гуфтиво ки ҳамиё мавҷудоти аз дига сайёра буданд. Бале бародаро иша фуромӯш накунед ки и предположение яъне ки мумкин ҳамихел боша мегӯянд даже ҳам олимо худшонам ҳамихел мегӯянд барои ҳамин 100% и чиз подтверждена нестае. Айчи хотир ки хинае бародаро ин саволи осон нестае. Одамое ки мепурсанд то ҳамин қадар маълумотам мо дода метавонем барое ки олимое ки дар ҳамин соҳа кор мекунанд то ҳамин қадар шоҳозӣ ёфтагиям. Ва бародаро як чиз дигаашам нагуфта намонем ки Фил Шнайдер яъне ки ҳамун одаме ки кори ҳами Виллиам Тора пеш мебурд мисол маълумот дар бораи мондагӣ буд як бора мемра метавонем ки ира сафбаденӣ кунем барои оне ки и лезид кард дар ҳамун коре ки дар кор набуд. Возможно чиба ки не. Ва бисёр олимои дигар мегӯянд ки ӯ одам пешаи мурданаш шоҳиди инопланетяниҳо шудагиай. Не ки бародаро ягон ишам гуфтан дар корае ки ягон олим ҳозир доказат кардагӣ нестае ки дар ӯ температура дар ӯ боди ҳавое ки дар Венера ҳастае чӣ гуна Тор мисол ҳамин одаме ки ё инопланетяниш мегӯянд дар ӯ хел ҳарорат дар ӯ хел боди ҳаво тонист ки вообще зинда монад вообще ва дар ӯ хел чӣ хел мумкине ки ягон чиз зинда боша. Яъне ки ҳозир ягон кас тасдиқ кардаги нестае ки возможно дар ӯ ҷо зинда мондан.